салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, зеро мо кӯшиш мекунем ки беҳтарин видеоҳоро аз соҳаи ММА пешкаши шумо намоем. дастгирии шумо ин дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк мондан аст. агар шумо ин корро карда бошед, пас мо оғоз мекунем видеои имрӯзаро. рафтем. дӯстони азиз, имрӯз мо фақат хабари хуш дорем. мухорибае ки мову шумо дер боз интизор будем, аллакай аник шуд. Инам бошад мухорибаи варзишгари точик Муин Гафуров бо варзишгари рус Мовлид Хайбуллоев мебошад. аз ҳама хайратовараш ин аст ки ин мухориба барои Муин тагиирсоз аст, зеро бади голибият дар ин мухориба ӯ бо яке аз организацияҳои машҳур UFC шартнома мебандад. бояд гуфт ки ин мухориба 27 ноябр дар Абу Даби барпо хоҳад шуд. дар ҳақиқатам ҳарифи Муин Гафуров бениҳоят ба эти опасни ва ҷиддӣ мебошад. ҳақиқатам ин як мухорибаи ҷиддӣ хоҳад шуд ва мо бошад ба Муин Гафуров танҳо голибиятро орзу мекунем, инчунин асос бе ягон ҷароҳати ҷисмонӣ. хайр чи дӯстон, бесаброна ин мухорибаро интизор мешавем. шумо дар видео лайк монед ва мо мегузарем ба видеои дигар. варзишгари дигари точик Хушкадам Хусравов дар Чемпионати Чахон оид ба самбо соҳиби медали биринҷӣ гашт, ки бо ин пирӯзӣ ӯро табрик менамоем. дар ин чемпионат варзишгари дигар Акмалдин Каримов низ дастболо шуда соҳиби медали биринҷӣ гашт, ки ба ӯ низ голибиятро танҳият мегӯем. ба варзишгари дигар Абдушукуров Самаҷон бошад соҳиби медали биринҷи ҷоми ҷаҳонро ба даст овард, ки аз номи тамоми подписчикони канал ӯро низ бо ин голибият табрик менамоем. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. ташаккур барои дастгирӣ дар видео. лайк монед, дар канал обуна шаве ва ман рафтам барои видеои нава тайёр кардан. хайр.